Мардум, салом алейкум. Ина идеячаи нав барои заминдору, одамои қишлоқ. Мисол и чи ай? И барои лои пой ай ку почота мешаки тоза мекини исуса. Бо дим вариант метавонӣ ки нехериам ҳамун лои поя гири тоза кунӣ, обуфат хушрӯ бигарда. Инҷа медонӣ жилка будай. Анака давомша нигоҳ кунӣ ки мо бояд чиёра ремонт кунем барои худмон ки корбори мо солнечный панел ай ва барои ай свет қуввара мегира ва дар мардум дар хона метиҳад. Анака нигоҳ кунӣ бачаҳо, мо мерем. Ине территорияи мо ай. Территория ки ма қарор дорам. Она байрақшон хай рафтем. Ина мерем далши. Медроем. Инҷа ҷои столови мо. Анака нигоҳ кунӣ бачаҳо. Ина меро пока ремонт кардан надо. Стиралку ради. Навай. Вали нишонтон метам дальнейший нигоҳ кунем. Соски ниша. Қулф кадай кадоми. Қулфш кадай. Ина микроволновка ушем. Барои худмон соз мекунем шо. Ина газ плита. Баъд мардум нишонтон метиҳам ки чӣ хел соз кардан дар кор. Давоҷа ма кам. Нашод яке савол метиҳед, нашод плитаотона ки соз мекуна ва исоса. Бародару падарам дар бозор ай. Ҷое ки ма будам вози падар май. Бо як хело савол метиҳам ки падарат баъд метавона соз карда. Бародару касби падар ай. Ма мисол ҳами ҳунар ай падармон худо умша дароз куна ва сарсолаш куна. Касби падар ай бародарҷоно. Ин сенсор неон да, ин хеле ранги плитои сенсорни аспира бош. В общем, бародару пайгирӣ кунем бо дальнейший мо навора ай пеш ай да. Зинда бошем.